салом дӯстони азиз, тамошобинони гиромии Тоҷфар. имрӯз мехоҳем дар бораи он суҳбат кунем ки агар шумо статуси паноҳандагӣ бигиред, кадом ҳуқуқҳо насибатон мешавад. Якум ин ки иҷозати кории шумо бемаҳдудият мешавад, яъне шумо дигар зарурат ба гирифтани ҳамон санади EID пайдо намекунед. Бояд баробари гирифтани статуси паноҳандагӣ бояд биравед ба дафтари Social Security ва ҳамон маҳдудияте ки дар рӯи варақаи Social Security шумо навишта шудааст, ҳамона бардоред, яъне Social Security корти нав бигиред. Дуюм, Medicaid ва Health Insurance шумо боқӣ мемонад ва агар даромадатон ҳанӯзам кам аст, шумо ба eligible мешавед, яъне ки ҳанӯзам аз Medicaid баҳра бурда метавонед ва ҳамчунин аз иншурансҳое ки тавассути планҳои мухталиф мисли Health First, Fidelis, Metroplus ва ғайра амалӣ мешаванд, ҳамон иншурансатона нигоҳ доред. ва севум, шумо метавонед аз барномаҳои иҷтимоӣ баҳравар шавед ки созмонҳои ҷамъиятии ҷойи зистатон амалӣ мекунанд ва ин барои махсус паноҳандаҳо ва гурезаҳо равона шудааст. ин барнома мусоидат ба пайдо кардани ҷойи кор ва ҳамчунин яккаме кӯмакҳои молӣ ҳаст. барномае ки дорандагони статуси паноҳандагӣ метавонанд ба он муроҷиат кунанд, матчинг грант ном дорад. ба матчинг грант метавонед ки дар ҳудуди 90 рӯз баъд аз гирифтани статус шомил шавед. барои ҳамин бисёр аз паноҳандаҳо шояд ин маълумотро надоранд. вақте ки шумо статуси паноҳандагӣ мегиред, ҳатман аз дунболи он созмонҳои ҷамъиятие шавед ки дар ҳудуди шумо бо муҳоҷирон кор мекунанд ва шомили барномаи матчинг грант шавед. матчинг грант дар тӯли 8 моҳ ба шумо ва хонаводаатон кӯмаки молӣ мерасонад ва ҳамчунин ба шумо ёрдам мекунад ки дар соҳаҳои мухталифи бозори меҳнати амрико ҷои худро пайдо кунед. муваффақу сарбаланд бошед ва ба сомона ҳамроҳ шудан ва ин наворо ба дӯстонатон фиристоданро фаромӯш накунед.